Арзигул Комилов ва баин хонандагон иштирокчиёни даври ноҳияви озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Восе мебошанд. Арзигул аз дигарон хафо нишаста, ҳар як баромади иштирокчиёни озмунро бо таваҷҷӯҳи балангуш карда, аз симояш пай бурдан мумкин аст ки ба онҳо аҳсан мехонад. Арзигул иштирокчи аз ҳама калонсол дар ин озмун аст. Ба ин сину сол нигоҳ накарда, ӯ мегӯяд ки муҳаббат ба китоб ӯро ба ин озмун овардааст. Имрӯз шодии хурсандии ман ҳадду канор надорад, зеро дар асоси иқдоми неки башардӯстонаву фарҳангдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, имрӯз озмуни фуруғи субҳи донои китоб, ман ҳамчун иштирокчӣ иштирок дорам ва аз номи худам минатдории худро ба сарвари давлат мерасонам ки дар роҳи бедор намудани насли наврас доир ба фарҳангшиносию ҷиҳати маънавӣ ва таърихи кӯҳанбунёди тоҷикон беш аз беш шавқу ҳаваси кӯдакон, наврасон ва мо калонсононро бедор намудааст. Дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Восе 18 нафар омӯзгорон ва 480 нафар хонандагон аз 77 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия иштирок намуда. Тибқи низомнома аз рӯи номинатсияҳои пешбинӣ гардида маҳорати худро санҷиданд. Ман 50 китобҳои бадиҳӣ ва 50 зардонасар ва 50 тезгӯяк аз худ кардаам. Ин номинатсияи чӣ дорад? Номинатсияи бачагона. Ман зиёда аз 50 то китобро мутолиа кардаам ва зиёда 60 чиз аз 60 чизтон 60 зардонасар, 60 зардонасар, 60 тезгӯяк ва ғайраҳоро мутолиа кардаам. Кадом номинатсия дорад? Ман аз ашъори бачагона. Сеюм сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок меварзам. Банда соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии библиомарафон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори шоҳ ҷоиза гардидам. Мехоҳам имсол дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи классикӣ иштирок варзам. Сол то сол донишу савияи моро ин озмун ки бо раҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон гузаронида мешавад, ҳар қадар хонда савияи дониши худро зиёдтар мегардонем. Мехоҳам дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, на балки дар даври вилоятӣ ва ҳатто дар даври ҷумҳуриявӣ низ сазовор ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. Аз ёни комиссияи озмун аз ҳисоби омӯзгорони бо таҷриба, адибон, рӯзноманигорон бо розигии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия интихоб карда шуданд. Ҳар як баромади иштирокчиён шунида шуда, фикру дархостҳои онҳо дар хусуси рафти баргузории озмун ба назар гирифта шуданд. Нисбати солҳои гузашта хеле муваффақиятҳо зиёд аст, хонандагон бештар ҷалб ба китобхонӣ ва озмунҳо бе ниҳоят зиёдтар шудааст. Нисбати порина аллакай маълум аст ки хонандагон дар даври ноҳия порина камтар иштирок доштанд. Имсол бо шояд бо зиёдтар аст, аз рӯи номинатсияҳо зиёдтар маълум аст ки рафта истодастко. Даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб астро маорифчиёни ноҳияи Восе дар сатҳи баланд доир намуданд. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.